як самолет мухлисон имрӯз сафар дорем ҳама каса. бовир раҷаб яке аз мухлисони рақами яки тоҷикистон. ба шумо билетҳои арзон лозим бошад? ба ватсапи авиакассияи шаҳноза занг бизанед. билетҳои арзон ва боваринок аст. мо ана боварӣ комил дорем ки победа қатъӣ меоем. салому алайкум дӯстони азиз, мардуми шарафманди бо нангу ба номуси тоҷикистон. Инак мо як гурӯҳ мухлисон ба давлати урдун яъне оман сафар дорем. Тими мунтахаби тоҷикистон бо урдун ҷоми ҷаҳон оид ба футбол қуввазмоӣ мекунанд. мо ана боварӣ комил дорем ки победа қатъӣ меоем. ғалаба қатъӣ. иншоаллоҳ. ғалаба ба тоҷикӣ ба русӣ победа. ана ғолибият яъне. бале. ана боварӣ қатъӣ рафтесем иншоаллоҳ ки ана умеди пар ба хирсандӣ бармегардем. мо боварӣ дорем. тоҷикистон ба пеш. ба пеш. як самолет мухлисон имрӯз сафар дорем ҳама каса ба дили пир. мо иншаллоҳ боварӣ дорем ки ғалаба қатъӣ мебиёем. байрақи тоҷикистоно бардошта. ما در سخنهای شما خوش офарин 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 футболбозон, фатҳу зафар биёрен барои тоҷикистон. тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш. рафтем. We are going to fly to Jordan. инак мо дар фурудгоҳи давлати оман расидем. бовир раҷаб яке аз мухлисони рақами яки тоҷикистон. бовир раҷаб, бозии тоҷикистон урдун ба фикри шумо чанду чанд? اگه بازی را فهمیده نمیشه بعد گفته من با دل من 1-0 با فایده تاجیکستان. با فکر ما 1-0 ما غلبه میکنیم. саломат бошед. باور که بسیار بازی حساس است. پیشگویی کردن هم بسیار دشوار است چون اردن در خانه خود در نزد مخلصان خود بازی میکند. با احتمال زیاد ما میخواهیم البته مساوی. پیشگویی من مساوی یا 0-0 یا 1-1.